من صدر سلیمова омӯзгори фанҳои забон ва адабиёти тоҷикӣ, муассисаи таҳсилоти нонаи оммаи рақамидии ноҳияи Ёгон. аз китоби Ганҷи ноёбам Падар як таронаеро ба шумо пешкаш мегардонам. Буни девор лолаи сурхеро дидам, ки доғе бар сина дошт. лаҳзае карахт gaштам, чунки ин лолаи доғ дар дил симои модари равношодамро пеши назарам ҷилвагар намуд. модари ман ҳам чун ин лолаи пурдоғ ҷигарсӯхта буд. доғи дарду ҳасрати ҷудоӣ аз ҷигарбанд дар қалбаш нақши худро гузошт. 17 сол чашм барои пораи лахти ҷигараш интизорӣ кашид. умедвор буд, аммо фарзанди сангдил аз худ дараке надод. зинда ҷудоӣ дар охир кори худро кард. мо ки имрӯз дар арафаи рӯзи модар қарор дорем, мехоҳам ки барои тамоми модарони кишвар тану ҷони сиҳат ва саодати рӯзгорот таманно дошта бошам. рӯзи модар муборакатон бод, модарони азиз.